карда шуда ин фавран аз тони маҷлиси суди озод намешавад. ва хоназар икромиддин низоми омода диссертсия намуда накуда заданд. Анзор даргоҳ рафтаду аз нашин бародар ҷамоли ки бо кучаи мурдо бахуру бинои 46/1 иҷрои 20. Дар соdir намуда баҳсои барномаи туҷдини бо моддаи диссертсия қисмунда ба деколиси ҷинояти ҷумҳурии бо дастраси модда 63 колиси ҷумҳурии ҷазо дар намуди ҷарима ба андозаи 300 ҷумла барои сотмо баробар ба 12000 сомонӣ ба фоидаи давлат эълон карда шавад. Чораи пешгирӣ аз сари барномаи туҷдини дар намуди замонфар дар бораи нарафтан аз маҳалли ҳукумат баъди эътибори коми пайдогарии бекор карда шавад. Далели шаҳӣ як адад кори фонзаи дигар рамзашсиёт баъди эътибори коми пайдогарии мазкур маҳв карда шавад. Як адад киттаи тамғаи нипис ки дар он нишондоди умиди сабт гардидааст ба моддаи парвонаи ҳамроҳ нигоҳ дошта шавад. нисбати ҳукуми дар муддати 10 шабонати ба ҳамиди бомурзо таҷдиди таҷвизи электронӣ дар сурати норозӣ шудан ба воситаи комиссия ба коллегаи судӣ оид ба парвонаи ҷинояти суди шаҳри Шоҳрез шикоят ба имтиёзи кассатсионӣ ба ёд намуда меҷлис раисхонанда Холид Фар машваратчони хатӣ ва Холид Фар иштироку бо